аст осиминаги Камил Рекордс боз фикри ту шуд моне абба рои ишқ варзи мо ин осон буд бароям басти дастони худ на гузошти бинаман он муъҷизаҳои тани ту лек ҳамеша ман дар роҳ ку шиши гирифтани ту ман медонам ту норозӣ мефаҳмам ҳар рози ту бидон ман гирифтори туҳо ло задаам ба зуном бишунавта пиши дил чӣ мехоҳад аз ҳарду як ҷоя бояд шавем на монем дар нимаро шиддати тан кард вобаста моро шиддати ишқ боло аз муайян шиддати зиндагӣ шуд ханда шиддат дод нигоҳ ба оянда шиддати офтоб гармии тани мо шиддати моҳтоб равшани торикӣ шиддати шабмон ҳардуро якҷо шиддати ишқварзӣ дар замони мо Ками ногаҳони омад ҳаёти мадан дидам ба як нигоҳуш ошиқ шудам ман вайда хела ман гуфтам наканиста тура ман ёфтам орзуи беҳтарини ман духтараки ба савод мешемояд ҷоя барои аҷои буд мешавем мо легенда шиддати тан кард вобаста моро шиддати ишқ боло аз муайян шиддати зиндагӣ шуд ханда шиддат дод нигоҳ ба оянда шиддати офтоб гармии тани мо шиддати моҳтоб равшани торикӣ шиддати шабмон ҳардуро якҷо шиддати ишқварзӣ дар замони мо